ҳар як парвози ширкати ҳавопаймоии Somon Air як механизми хеле мураккаб аст, ки аз садҳо равандҳои ноаён иборат аст. дар ин ҷо ҷузъиёти хурд вуҷуд надорад. бехатарӣ, дақиқияти мутлақ, сония ба сония ва интизоми қавӣ дар осмон кори бузург ва қарорҳои фавриро дар замин талаб мекунад. идора кардани чунин экосистемаи бузург маънои назорати пурра ба ҳар як амалиётро дорад. маҳз ба ҳамин сабаб пешвои эътирофшудаи бозор ҷараёнҳои молиявии худро ба экосистемаи боэътимоди Orion Бизнеси Orion Bank месупорад. ҳисоббаробаркуниҳои фаврии байналмилалӣ бо шарикони хориҷӣ, лоиҳаҳои бузурги музди меҳнат барои кормандон, идоракунии чандири лимитҳои ширкат ва пардохтпазирӣ, ҳамаи ин ҳоло ҳамчун як механизми ягона ва бо диққат танзим шуда дар фазои рақамии бехатар фаъолият мекунад. мо технологияҳои пешрафта ва таҷрибаи чандин соларо муттаҳид намудем, то тиҷорати шумо бидуни монеа ё маҳдудиятҳои масофа танҳо ба пеш ҳаракат кунад. Orion Bank. ҳамкорӣ ба хотири фардо.